Olumlu. چیزی که داور اشاره Раҷабов ба даст меорам. Бинобар сабаби осеби ҷиддӣ дидани рафиқаш, ин ҳам бисёр ҳолати нигаронӣ буд, аммо тартиби майдон, тақозои ҳунари паҳлавонону анъанаҳои то имрӯза, ҷамъи кор дақиқияташ ҳамин аст. Худованд ҳар касеро шараф дод, саодатманд бошад. Барандаи ҷоизаи аввали олии мусобиқаи Нуробод Муҳаммад Исо Раҷабов. داخل خطا.